Салому алейкум дӯстон. Инак дар комментарийҳо ё дар шабакаҳои иҷтимоӣ баъзеҳо менависанд гӯё дар кори баъзе аз бонкҳо ё кортҳо ҳангоми гузаронидани маблағ, интиқоли маблағ онҳо танқисӣ кашида истодаанд ва шояд банк ё корти алтернативӣ дошта бошанд ва ман ба шумо метавонам барои мисол тавсия дода бошам Тинькоффро. Барои чӣ Тинькофф? Барои он ки вақте ман худам дар Русия будам ва чунин танқисӣ доштам ва Тинькофф фармоиш додам, корт чун тайёр шуд, бе ягон навбатпоӣ, бе ягон гӯем очерат, онҳо худашон ба он манзиле ки мо маслиҳат кардем оварданд. Онҳо оварданд корт, онҳо оварданд инчунин бо симкорт. Агар рафту бо симкорт мушкилӣ дошта бошед, барои чӣ мо Тинькофф? Шумо метавонед барои мисол агар дар Сбербанк виза дошта бошед, дар Тинькофф, барои мисол ман дар Тинькофф мастеркард гирифтам. Хоб, ё ин ки агар шумо дар Сбербанк мир дошта бошед, метавонед дар Тинькофф ё дар дигар банкҳо дошта бошед, барои мисол виза ё мастеркардро. Замима, яъне бо ин замима бо кадом роҳ метавонем маблағро ба Тоҷикистон гусел кунем. Инак дӯстон, лайк, поделиться, комментарий ва рафтем. Инак дӯстон, шумо кортро метавонед бо он роҳе ки ба шумо қулай аст, чӣ тариқи телефон, инчунин метавонед тариқи Play Market замимаро ба худ насб кунед, хоб, Тинькофф онлайн, ва метавонед тариқи приложение фармоиш дода бошед, инчунин ба кадом роҳ ки ба шумо осон бошад. Хуб, мегузарем ба замима. Инчунин тариқи Тинькофф метавонем бо номери телефон пул гузаронда бошем. Хоб, ба Тоҷикистон интихоб мекунем па номеру телефона, аз код интихоб мекунем Тоҷикистон, интихоб мекунем номери телефон, яъне рақами телефонро интихоб мекунем. хоб, чун рақами телефонро интихоб кардем, метавонем бонкро интихоб кунем. Мебинем бонк, барои мисол Душанбе Сити, ва инҷо ному фамилия мебарояд, интихоб мекунем дале. Инҷо медарорем маблағе ки гузаронидан мехоҳем, ва чун гатово пахш кардем, маблағ дарҳол мегузарад. ва ана инҷо ба шумо кушода мешавад кортҳои шумо, яъне онро ки истифода мебаред. Акнун ба мо лозим он роҳ ки барои мисол платежӣ, инҷо метавонем маблағи телефонро ва дигар хизматрасониҳоро супорида бошем. Ба мо ҳоло лозим, яъне пункти переводи, инҷо переводи ҳаст. Хоб, метавонем интихоб кунем па номери карти ва биёед барои мисол. Хоб, мебинем ки оё платеж бо виза кор мекунад. Хоб, ва маблағро медарорем, барои мисол 150. хуб, чун мебинем мо метавонем гузаронда бошем ва комиссия ба корти виза 30 рублро ташкил медиҳад, яъне аз мо гӯем 180 рубл гирифта мешавад. Мебинем. хоб, инҷо ба мо тавсия медиҳанд ки маблағро зиёдтар кунем. хуб, хуб, мебинем. хоб, яъне маблағ рафт. Инҷо маълумот мебарояд.
ана акнун дӯстон биёед мебинем оё маблағ гузашт ё не. ва инҷо мебинем ки маблағ чӣ шудааст, ба корти визияи эсхата гузаштааст. инчунин дӯстон шумо метавонед переводро карда бошед ба кошелёкҳо. барои мисол агар шумо кошелёк дошта бошед, хоб агар барои мисол киви кошелёк дошта бошед, метавонед ба киви кошелёк гузаронида бошед. номери онро медарорем. суммае ки мехоҳед гузаронида бошед. комиссияи чол ба 5 рубл ва мегузаронем оплатить ба киви. хоб мо онро роҳӣ кардем ба киви. ана маблағи мо ба киви омад ва ана акнун дӯстон шумо дар поён дарс дорем. агар шумо он дарсро дида набошед, метавонем тариқи киви ба Тоҷикистон низ пул гузаронида бошем. биёед мебинем бо кадом роҳ. яъне дар барномаи киви интихоб мекунем, дар поиск Душанбе менависем, Душанбе Сити мебарояд. инҷо медарорем номери телефон. хуб рақами телефонро даровардем, кортро интихоб кардем ва менависем он суммае ки мо мехоҳем гузаронида бошем ба корти мисол Душанбе Сити худ. хуб оплатить. маблағ гузарад ва чӣ маблағ гузаштааст. хуб дӯстон, ин мо ҳоло дидем бо кадом роҳҳо метавонем ба Тоҷикистон ба тариқи Тинькофф маблағ рой карда бошем. албатта дар комментарий шумо метавонед нависед шумо аз кадом заминаи мобилӣ истифода мебаред, аз кадом банк истифода мебаред. хуб, ин буд намоиши имрӯза. дар замина комментҳои шуморо интизорем. барори кор ва саломат, муваффақ бошед.